ай гудаким пешхонада бозӣ мекардам. Я тренер буд пешхонада, уличный футболда дарс медод. Аму дид, мара файрод кард, гуфт агар форад биё қатиму машқи, оста ами футболда машғул шудам. вақтҳои будан ки вақтҳои қиин буд. Ами футбол мара ай корои бад гирифт, раи рост овардак. Майдаки мода тамошо мекардем, чемпионат мира 90 якум бор дида будам, бозии сборной Францияро, бозии Зидана ай Бразилия, Роналдо. Хеле дидиму как-то футбола ошиқ шидам. Бозии намда инсон мада хеле ганда махуб буд. Энергетик да моментҳое буд ки бозӣ рост шидаста буд. Истихол вақти истихол гузаштум, истихол уже командаи ранги истихол падзада чӯ командое ки ваёи баланд мегирад, дараҷаҳои баланд мегирад. Да истихол ранги бозингар тайёр шидем да истихол. Ма травмаи колена гирифта будам. Кати духтур советоваться кардем, гуфт чӣ кор канам дар кора, оста реабилитатсияро гузаштему, баргаштем ба майдон. Мешавад хеле моментое ки ту як момент фикр мекунӣ ки баъди хеле травма ман метавонам сар карда ё ки не, но мешавад момент ки худда қувват айдирун худат хита вай бедор мекунӣ айдирун ки дар кора вақти неста ки дастота поён кунӣ. мо дар оила се касем. Падарам дусолагим да вақтҳои вазбин да безвести пропавши шудааст. Модарам моро самои мотиватори сахтмо, модарам барое ки кор мекард, каси моро додару мара калон кардаги, модармона дида нигоҳ мекардем чӣ кор мекунам. И вақти кор мебуроман, баъд майда будем, дидем ки модармон метавонад, значит зана ки тонист, мо мардако бояд вай накунем, дастора поён накунем. Ай сабаби ҳами ай ҳама мотиватори калону модарам.